духтаро инҷо ҳамроҳи соҷида магазини детский мир кушода шудааст шаҳри мова. Мини детский мир шаҳри моям цивилизатсия ва наздик шуда истодааст. Нархҳое бинед, анами хел комбинзон пештар 5300 будагӣ, ҳозир 1600. Размери малика беҳад нархҳои дастрас. ҳозир барои малика вай мегирем, комбинзон мегирем, либосош майда шудагӣ. фикр мекунам ки бисёр нархи аст. Уснора? Вот это смотри. Смотри, какие цены. Вот это тоже хорошее. Можно так 80-е взять. 80-е. А что душа гирем? Нас выбил. Я на иноем нас. Смотри. Да. На весну. Покажи мне цену. Угу, видишь? И вот это классно. Это 249 вообще. Одну такую тоже возьми. К тому времени потом еще. Мама, А, смотри, какой робот. Знаешь, сколько он стоит? Мама? духтарона нархҳое бинед. 149 рублей. Ҳамин комбинзон беҳад нархи дастрас. Ҳам комбинзони материалаш хел хебе бароҳат. бисёр аксияҳои калон рафта истодааст. барои малика гирифтем. хонаравам барои шумо абзор мекунам. духтаро шопинг ҳамроҳи келинам. аз светофорамам барои хона ҳамин хел баъзан битавои химия ҳамин чизҳое харидорӣ мекунам. влажный салфетка, ватный диск, ҳамин чизҳо беҳад дар инҷа арзон. ба ҳамин хотир инҷаям омада харидорӣ мекунам. ойлаи калонба чихел ҳамаи чиз дар кор. ватный диск. Шампазиба будас. Дата айнгир. Дата авай мегирам. Цвет видно, что красивый, да? Держи. Аккуратно. Потому что мы потом не засунем. Не будем открывать? Ручами на мегирема. Вайшан беремчи. Давайте тут откроем, так посмотрим. Ага. Аккуратно, мальчик. Все, дай. По бокам. Мальчики. А этот вот синий, который я заказала. Вот этот который, нам давай. Мальчики. который с дугой. Давай этот нам. Это вот с дугой, с игрушкой. Это, а вот это вот, которое подешевле, а это подороже. Что, какой возьмем? Этот. Ой, давай я передам. Барои ҷиянашон ана тамошобино. Для Аминки, да, стараетесь? Да.
духтарои азиз, ман як сайт ба обунашудагӣ, дар ҳамон сайт ана ҳамин гуна мешочико барои хӯроки мондагӣ ба холодильник гирифта мондан. ҳамин гуна мешочикоя заказ кардам. Ина бинед, беҳад удобный. ана ҳамин хел хӯроки мондагия мемонед дар дохилаш, ана ҳамин хел дар холодильник мемонед. Инам як лайфхак барои бонувон. дар дохили ин 100 дона духтаро, 100 дона ана ҳамин гуна мешочико барои тарелка пӯшидан, барои косая пӯшидан беҳад қулай аст. Ман 3 пачка заказ кардам. дар дохили ин 100 дона нархаш 100 рублей духтаро, беҳад арзон. дар Валберис 2 баробар қимат. баъдан ана ин гуна барои декор, ана ин гуна рамашка барои баҳор заказ кардам. рамашкаҳоям беҳад нархҳои дастрас, 70 рублей духтаро. ина духтарако, ина бинед, ана амина специально барои инам аз ҳамон сайт харидорӣ кардам духтаро. бисёр чизош арзон. ина бинед, вазочкаям мумкин заказ кардам, мумкин ана ми хелам ороиш додам. ина бинед, чуть-чуть повыше сделай. ана ин хел, баъд боз як варианти дигар духтаро, ана ин гунаям мумкин. ина духтарако, шахсан барои ман беҳад мақбул шуда намин. духтаро, обед омода карда истодам. барои обед гречневый лапша, вермишель гречневый мепазам пухта истодам. инҷа бошад мурға картошка кати барои гарнир гречневый, ин бошад мурғшӯрбо барои ужин. ҳозир хафоша мегирам. ана ҳамин гуна компотам тайёр кардани будам, уже газовый плитава ҷо нест. духтаро, хафоша мегирем ва як дона пиёз илова мекунам. пиёза майда намекунам барои он ки фарзандон намехӯранд. аслан курини бульёна бояд ҳамин хел пиёзаша майда накарда пазанд, ки ин барои онҳое ки грипп шудагианд, онҳое ки мисол ягон беморӣ доранд, беҳад ҳамин бульёни мурғ фоида дорад. аз сабаби он ки малика кати лиза касал мазашон нест, ба ҳамин хотир ҳамин хел бульёни специальный лечебный тайёр карда истодам. камтарак равғани оливковый илова мекунем духтаро, барои лапша начаспиданаш. тамом, ҳозир подлив тайёр мешавад. барои истеъмол уже обеди мо тайёр шуд. духтарои азиз, дина ман аз светофор тарелка харидорӣ кардам. бисёр вақт ҳамин светофорро медаром. посудаҳош ҳам арзон, ҳам сифаташ он қадар ганда не. барои ҳаррӯза истифода бурдан беҳад қулай аст. барои суп аз ана ҳамин гуна тарелка харидорӣ кардам. 100 рублей духтаро ин тарелка, 10 дона гирифтам барои ҳаррӯза истифода бурдан. дар Валберис ҳамин гуна тарелкаҳо 2 баробар 3 баробар қимат меистанд. ва баъдан барои ифтарӣ блюда, яъне хӯрокҳои пюре, котлет аз ана ҳамин ракушка гирифтам. беҳад мақбул шуд. ина бинед, аҷоиб. ин 80 рублей духтаро. инам барои истифодаи ҳар рӯза барои фарзандо аз ҳамин тарелкаҳои тоза, эстетично, ҳам приятно мешавад. ина духтаро, агар лозим бошад шумоям метавонед аз светофор харидорӣ кунед. ба фикрам ки ҳамаи светофорҳои Россия як хел ҳама ҷоға ҳаст. число? Сначала вы поедете с нами в Сургут. Он первое ближайшее. ана ин беҳад удобный духтаро. 2-3 положение мешавад. ҳам качели, ҳам стулчик, ҳам ходунок мешудааст. вақте ки
ана ҳаминаша снимат мекунеду поёнба мефуроред, качели мешавад. ҳоли ҳолати качелиам нишон медиҳам. агар барои касе лозим бошад артикулаша мемонам, аз Валберис харидорӣ кардем. ана ин хел колёсик кати, ана ми хел беҳад удобный. духтарои азиз, инҷо мо аз магазин омадем ва барои шумо харидҳои кардагима нишон медиҳам. Малика имсол синфи 1 меравад, ба ҳамин хотир барои Малика куртка, ветровка, ана мин гуна чизҳои харидорӣ кардам. нархҳои дастрас кати дар ҳамин магазини шаҳри мо аксия рафта истодааст. хулоса ҳозир нархоша нишон медиҳам. ана ин ветровка духтаро 699 рублей, нархи пештараш 2199 рублей будааст, 68% скидка. мебинед барои Малика размери 122 гирифтам, барои 7 сола беҳад нағз. ветровка камтарак синтепон дорад, беҳад сифаташ нағз. магазини детский мир духтаро шаҳротона бинед, ҳозир аксия рафта истодааст, аксияҳои калон. ана ин бошад набори шапка, шарф ва перчатка. инам беҳад нархи нағз кати 399 рублей духтаро. фикр мекунам ки ин нарх ба беҳад арзон. ман ҳамаи чизҳои духтаро, ман ҳеҷ вақт либоси қимат барои фарзандо намегирам, барои он ки ҳаматон медонед ки 8 фарзанд ба ман либосҳои брендавӣ харидорӣ кардан наметавонам. албатта барои ҳамин ман чизҳое ки ҳамин скидка мешавад, ҳамин нархҳое ки барои ман ҳамин қулай бошад, баъд харидорӣ мекунам. ҳаракат мекунам ки ҳамин скидкаҳо харидорӣ кунам. тоҷикистон рафтагим ба барои фарзандои калоним овардаги будам, барои Лёня, Ҳасан-Ҳусейн, Настя, Маша, Лиза, барои ҳамаш сару либосҳои нағз босифат аз Тоҷикистон овардам. ана ин бошад куртка, қати ана михел полукомбинзонаш. инам духтаро беҳад удобный барои зимистон, барои прогулка. ана михел брюки гарм дорад, размераш 134. ман якбора барои 2 сол пӯшиданаш размери камтар калон гирифтам, барои 8-9 сола. ин духтаро нархаш 5299 рублей буд, ҳозир 1600 шудааст, 1599. инам скидкаи 69%, қариб 70%. инам беҳад курткаи нағз, лыжный костюми. ина прогулкава мепӯшад. ана ин бошад, инам 699 рублей ба 70% скидка кати, нархи пештараш 2399 будааст. ина калонтараша камтар гирифтам, 134 гирифтам. аслан размери Малика 122, лекин ман 134 гирифтам, барои ақаллан 2-3 сол пӯшад. ана ин шапка бошад духтаро 129 рублей. ҳамин гуна шапкаҳои ман аз Тоҷикистон духтарон бовардам, 20 сомонӣ гирифтам. инҷа бошад 129 рублей духтаро, ҳамаш бовардаги будам 20 сомонӣ. унҷа скидка буд. ана ин бошад духтаро палтоям флис дорад, размери 134, камтара калонаша гирифтам ки 2-3 сол пӯшад гуфта. инам нархаш скидкаҳои худам кати 1000 рублей ба гирифтам духтаро. ана михел либосҳои Маликахон. Малика имрӯз саломатиш беҳтар шуд, чанд рӯз боз касал буд, укол гирифтем, ангина шудагӣ буд, уколи цефтриаксон гирифтем. уже 3-юм рӯз температураҳош монд, нах шуд. давай померишь, покажем, тетям покажем. хароб шуд, беҳад хароб шуд ҳамин 3 рӯз ба. Что покажем? ана духтаро палтои дидед камтар размери калонаша гирифтам, барои ҳеҷ хеле ки гуфтам ақаллан 2 сол пӯшад. ана ҳамин хел духтарои азиз, ҳозир боз барои Малика вай гирифтам. чанд сол боз ин Маликаи либос гирифтагӣ набудам духтаро, ки мактаб равад мегирам як бора гуфта. баъд ана ин хел безрукавка гирифтам духтаро, ин аз Тоҷикистон гирифтам дар бозори вай Панҷшанбе.
180 сомонда брюкашка гирифтам духтаро. Ҳозир мепӯшад. Тоҷикистон ба нархҳоям қиматтар духтарои азиз. ана духтаро анами костюма 180 сомон ба гирифтам. Свитераш ғафстар, ин дигар свитер. Свитери худаш ғафстар, камтар вай. Цветаш айнан ҳамин хел. Анами хел брюкашкати, духтаро брюкашкати, брюкаш утеплённый с начесом, да, брючки. Да. Хулоса ҳамина 180 сомон ба гирифтам. Ин 1800 рублеи мо. Ҳамин нархи Россия. Вай ба интернет бадидам ҳамин хел нарх. Ҳама ҷо як хел нархо. ҳамин маъқул шуд гирифт. Ёки гӯем панкейки омода мекунам. Хамири ҳар душам қариб як хел мешавад. Ҳам панкейки, ҳам оладьи. Хулоса дар ҳамин сковородкаҳои нав. Ин сковородка нав гирифтаги будам, артиклаша мондагӣ будам. Ин бошад соли гузашта харидорӣ кардагӣ будам. Беҳад сковородкаҳои удобни барои маҳз ҳамин панкейкию оладьи. Ин сурати смайлик мешавад, сохти смайлик мешавад. Инаш бошад ҳамин хел круглый. Аввалини ҳам тухм бирён карда мешавад ва ҳам оладьи омода карда мешавад. Хамирамон бошад ана ҳамин гуна духтаро. Хамири оддӣ, ана ҳамин хел хамир. 3 дона тухм, орд ва камтарак тақрибан 50 грамм орди кукурузни илова кардам барои рангаш шуда, ҳам барои мазаш, мазаи нағз мекард. Баъдан камтар равған, 100 грамм равғани растанӣ, ванилин, сода ва кефир. Инҷо 1 литр кефир. Кам равған мекунем духтаро. Вақте ки уже сковородка метаспад, вақти барои омода кардан тайёр мешавад, ана ҳамин сковородка кажи поближе сафед мешавад духтаро. Аввал сурх буд, акнун сафед мешавад. Уже значит омода кардан мумкин. Значит хамирамои рехтан метавонем. Реша мепӯшем. Вақт мемонем кашида шуда, овасар мебуди, магаш гирибе. Нас мне мама разрешила. Все. Что-нибудь.